Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, мо прогулка биромадем берун. Овозои ман аҳамият натен, овозом гирифтагӣ ҳастанд. Саҳар кати умуман даже ҳатто гап зада натонистам. Ози кӯдакҳои нишон метиҳем, мо рафтаистем. Мана, дӯстони азиз, Салмон, кӯдакҳо, кӯча, ҳавои тоза, хушрӯ. Рафтем, ман дастам банда, ҷон. Сиёвуш хеҳози соҳибаш те, ҳаму сиёвуш да теша, сиёвуш да хай якта канша рафтем тез. Ана михел о хай иқа ай бехаш наканен, ай поёнтар канен, ки қабида шаваша. Рафтем берун, ҳаво вай салқин, яъне хунук. Ихе ҳаво гармакак неста, шамол неста, ҳеч неста, не ки хунукай. Рафтем, сиёвуш. Оҳо, нағз, Салмон даҳа. Сиёвушда мехоҳам якта куртки нав гирем, барои он ки куртки сабзаш, ин курткаш камтар уже майда чаштагиаша. Ягон кас нест, яъне ягон вақт нест, ягон кас Салмона нигоҳ карда шинад. Аммо бозор рафта якта куртка гирем сиёвушда. Нест, ҳама ҷо ҳама кор, серкор. Нилуфара бинам. Дӯстони азиз, мана шанбе бозор. Имрӯз чӣ хел одам бисёр, фурӯш то шираева шир оварда бошанд, чӣ оварда бошанд. Инҷо тухм, колбасая бинед, инҷо аробада овардагӣ. Мана чормағз, мавиз хоҳен агар, очам мефурӯшанд. Чормағзошро бинед, чӣ хел хушрӯ, вай кукула ваёш сафеди хушрӯ. Ана михел мевагия бинанд, онҷа хурмо овардиянд яшкода. Ман Салмон кади инҷада, барои ҳамин вай тараф рафта наметавонам. Инҷа каду овардагӣ, мана. Мана чормағзошо, инаша бинанд, чӣ хел сабсафеди хушрӯ. Мана мавизошо. Дӯстони азиз, заказ кунед, роӣ кунам мавиз. Вайш будуна чормағзи мана нашикастагиам дорад. Нашикастагиш чандия чормағз, бобош? 23 сомон. Инҷа чака. Дӯстони азиз, мана мо пеши хони момош омадем. Момош бо намондан, гуфтанд, ки хона рафта шинен, кӯдакҳо кати ядам шинен, баъд мерем. Инҷа Сиёвуш банан хӯрдестай. Сиёвуш. Ман ҳама чиза ман кунди. Ман тамом накардам, худат тамом кардӣ. Кани, мана бин, Сиёвуш. М? Ба мазза ҳай? Як шоколада зад, мана шоколада нишон додам, чи мана хеле шоколади иранский бошанд, чи хеле бошанд, ман гирем, ба мазза будай. Не ки ман ин карамели дарунаш беҳад вай. Ман як газ гирифтам. Орех гуфтагиам, вообще орех надорад, ёки вай арахисовый паста гуфтагиам. Вай не ки ба мазза, шоколадаш ба маззаю, вай карамели дарунаш дандоном ҳама хеле сих задан, беҳад вай. Сиёвуш, мо мана, дӯстони азиз, хони момош дуромадем. Салмон хобаш бурдак, барои ҳамин хона дуровардимша, ки хунук нафарса. Инҷа момош укроп гирифтем ва мандарин гирифтем, як панҷ шаш дона. Ҳама хел бемазза, ки як чак шуд. Бемазза беҳад. Як кусокшо хӯрдам, тамом вообще. Ман кундам. Ҳа, бо гир. Сиёвуша мегӯм, биё куртката кашем, мегӯ, не, накаш. Оят, як кусокаша гир, шикаста шикаста хӯр. Аҳа, донакоша бо буроро. Биё куртката кашем, куртката кашем. Биё, куртката кашам. Чӣ ба неудобно ҳайхе? Биё, кашам. Сиёвуш, инҷа шин, кани Нилуфар. Ман инҷа мо Нилуфар кати хондестем. Кани, хон, Нилуфар. Хондана ёд гирифтестем. Нависен, дӯстони азиз, вақти дарс тайёр кунед, шумо чӣ хеле дору мехӯред, баъд дарс тайёр мекунед, то ки манам хӯрам, асабонӣ нашавам. Гӯ, ҷонона, дальше ман инҷа чӣ мешавад? Инҷа да будем, а? Иноша ҳама хеле. Ино шоли длинный, длинный, яъне хондан. Аввал ман ду ҳарфро ёд гирем. Чӣ мешавад, мана? О. О, Д. Чӣ мешавад? Од. От. Молодец. Инош чӣ? С, А, Са. Молодец. Санка мешавад. Дальше. С, О, Со. Молодец. Ман иношам ҳама хеле. Рыба сом, да? Да. Инош чӣ? С, У, Су. Молодец. С, И, Си. Молодец. У, С. Суд. Не, ус. Ус. Инҷа якумаш у ҳай, баъд се ҳай, ус мешавад. Усы. Иношам ҳама хеле. Иношпа. Ин ҳарфи чия, кани, гӯ? К, А. Салмон тарсонди ҳамара. К, А. Ко. Инҷа а ҳай, о нест ку. К, А. К, А. О мешикани, бача. К, А. Кани, фикр кун. К. Молодец. Инаш чи? Кат мешавад. Кани, кат. Катр. Кани, катр. Катр нест? Ҳама ман мегӯям. Чия катр? Мана, инаш ҳарфи чия? Гуфтем. Инаша гуфтем, инаша ҳозир. К, О, Ко. Молодец. Инаш чи? Кот мешавад. Мана, инҷа бояд ҳаст. Да, инаш чи? К, У, Ку. Молодец. К, А. Не, наоборот, аввал а. А. Потом к. К. Чӣ мешавад? К. Наоборот, аввал а ҳай ку. Ак. А. Инаш чи? О, К. Чӣ мешавад? Ок. Ок. Молодец. Ин чия? Кот. Инаш чи? Кит. Кит. Инаш чи? Утка. Молодец, Салмон. Ман иноша гӯем, ман медонам. Собака, утка, лиса, заяц, белка, курица, кошка, индюк, кукушка. Молодец. Ҳама Нилуфар китоба полностью аз ёд кардаги аст. Ман инҷое мегӯм, ман инҷа чиз, инҷое хон мегӯм, сразу носки мегӯд. Ҳам хеле барои ҳамин. Чира, кани, ту гӯ. Сиёвушам дида, ҳамаша медонад. Ама ай кора. Айса. Индюк нагуфт, индюк. Дальше. Бочи Б, П, К. Белка. Ваще. Зайчик. Бо, номаш харгӯш мегӯяд. Наш робот. Молодец. Наш Молодец. Кукушка. Молодец. Умничка. Дидем, чӣ апаш нағз ҳамаша ёд дода. В, А, В, А, Ва. Молодец. В, О, Во. Молодец. Ин меша волк. Дальше даста гирифт, бача. В, У, Ву. Молодец. Иноша гӯ. В, Е, В. В, В, И, Ви. Молодец. Вир. И ҳарфи че? С, Л, И, В, А. Чӣ мешавад? Диди, аз ёд кардаги ҳастай. Инаш че? В, И, С, Н, И. Вишня. Кани, боз Сиёвуш хонад. Ин чи аст, Сиёвуш? Слива. Номаш олу мегӯ. Олу. Инаш чи аст? Мана олу мегӯ. Алю. Инаш чи? Кани, дальше гӯ. Л, А, Ла. Молодец. Л, О, Ло. А, гӯ, хитро. Лу. Л, И. Ли. Молодец. А, Л. Ал. Чӣ мешавад? Ал. Ал. Ваяш чи? Что? О, Л. О. Молодец, умничка. Кани собун, Сиёвуш? Собун нест. Ин чи ҳарфи? Ман фақат ҳарфоша медонам, даже иноша. Масло. Дидем, аз ёд кардаги. Молоко, апельсин. Апельсин нест, лимон. Лимон. Кани, гӯ. Апельсину. Мухоҳ сурати апельсина мондиан, инҷо лимон навистиан. Кани, ҳа, хон, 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 охитро. Ин чи аст, Сиёвуш? Масло. Инаш чи? Молоко. Шир номаш мегӯяд, шир. Инаш чи? Апельсин. Чи аст, Сиёвуш? Ама худаш апельсинаш лимон аст. И сурати кия инҷода? Сурати Нилуфар. Инаш Сиёвуш. Инаш Сиёвуш, инаш кукла буда, инаш слоник буда. А, Гленда боз кардося. На поёнаш ба ҳаст. Онҷошто аз ёд кардагӣ. Аз ёд кардагӣ? Мгм. Мана лимон. Не, мана лимон, дидӣ? Инаш чи? Малина. Чи? Инаш Кенгуру. Кенгуру? Тамом, як 10 минут гап задем. Мана ҳамҷаш болуш ба ҳаст бо. Ин фақат ҳарфҳо ҳай, тамом, дидӣ? А, М, П, Т. О, ман дидӣ, айфон ромада, китоб буда. Дӯстони азиз, мана Салмона ма ҳама чизаша тайёр кардам, аниқтараш маслах кардемша. Бисёриҳо пурсидан, комментарияда навистанд. Сиёвуш, торик шуда берун. Пурсиданд, ки Салмон чанд моҳа шудаги аст. Салмон 4 моҳа шудаги аст, дӯстони азиз. Моҳи декабрда, дуюмда уже 4 моҳа шудак. Анам хел, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, манам ман ҷои ҳама ҷо ҷамъ кардам, пас шуштум, порядок кардам. Кӯдако аллакай, кӯдакои аввал ҷога бироварда хобондум шуна, ба омадум, кор кардам, барои он ки вағвуқ, разбор бисёри бад буд. Ва ҳаминҷо як истодам ва инҷа чой рехта мондам, ки хунук шавад, барое ки кӯдакҳо чой, чой мегӯянд. Як комментария хондам, комментария навистагӣ ҳастанд, ки апа Нилуфар, барои чӣ шумо, мана ман домашник мепӯшам, домашником хай безеб шудагӣ аста. Ин дафъа бозорам мехоҳам якса нав хушрӯша харам, ина гулаш канда шудагӣ аста. Мегӯянд, ки чӣ ба, апа Нилуфар, шумо домашникати ҳам болои гилем мегардену ва ҳам болои пол мегардену, чӣ хеле ки мебинед, полда. Ва нависен, дӯстони азиз, ки шумо масалан тапчика домашний мепӯшен фақат барои болои полда гаштан ё ки мешавад, ки хай, масалан, кухнида, ман кухнида ки намешине, мекашам, масалан, детский намекашам. Детский рафтем, масалан, онҷода хай мешинем, хӯрок мехӯрем, даҳани дарда мекашам, хай ба медурам. Ман худам ҳамин хел одам ҳастам, ки рӯи хонада чизи ғафз пӯшида гашта наметавонам. Масалан, носки ғафз пӯшида ё ки 55 қабат либос пӯшида баъд кор кунам наметавонам. Ман як халати тинакак мепӯшам, айтагаш як футболка, тамом. Дига гӯӣ, ки масалан жемпиру пемпиру хеле чизо, безрукавка ё ҳазору як чи пӯшум, ай болош ба кор кунам наметавонам. Ман хел карда, ман дилим танг мешавад, агар чизе ки бисёр пӯшам. Ҳамин носки низ, носки ғафз пӯшида наметавонам. Ман як пара носки тинакак мепӯшам, почамда домашникома мепӯшум, мегардам. Барои ҳамин шумо низ нависен, дӯстони азиз, ки домашния дар куҷо мепӯшед шумо. Фақат ман ҳами ҳама ҷода мепӯшам домашний, манда маъқул ҳастай тапчики домашний ҳама вақт. Не, кӯдакое мегӯм, ки пӯшед, не ки намепӯшанд кӯдако, носкиёшон ба зур мепӯшонанд. Барои ҳамин ваёда як қабат носки ғафз зимистона мепӯшонам, бо ай болош як қабат носки тинакаки тобистона мепӯшонам шуна, ки то ки масалан вай тез тез чиркин шавад. Агар носки тинакак шона, қариб ки ҳар рӯз алиш мекунӣ, вай мекунанд, мегардад.